Opel Sedan соли 1996 бензин ва газ, мотораш 1.6, мошини беҳтарин, мошин дар вахш 30,000 сомонӣ. барои тамос номерҳои Алишер дар шаҳри Москва 916 034 35 75. салом алейкум бародаро. имрӯз дар савдо як зефира ки состояниеш отличная гуфти гапо дар шаҳри Екатеринбурга евро 4 газ задагӣ тайёр барои такси кор кардан. состояние дарунаш берунаш скаминкош ҳамаш 100% набоша, 99%. видеоша мемонам то охира тамошо кунем бародаро. дар шаҳри Екатеринбурга бародарони азиз, як бародар дар Москва балони мошин мефурӯшад, мошини майда. марҳамат, номерош, адресаш дар болои экран. занг занед, харидорӣ кунед бародарони азиз. салом алейкум бародаро. ина мошин зафира бародаро. ин мошин дар шаҳри Екатеринбург қарор дорад. марҳамат, кадоми харидорай, ягом айб надорад, ҳама ҷош 100%. ҳамаш 100% зафира. оли боина бериша сиёнка кунем, насиб боша бо дуруша сиёнка мекунем. дурушам бинем бародаро. ин мошин дар шаҳри Екатеринбург қарор дорад. оли номеро дар рӯи экран мешавад. номероро бигирен, занг бизанен, маслиҳат кунен, хати соҳиб буш. ина бародаро. ҳамин бародар хоҳиш кард ки дар канал монед. ҳамин дар канал монда мешавад. будурен тамошо кунен. ина марҳамат, бо диққат тамошо кунен мошина. зафира, состояниш хубай. ина бародаро. аҷоиб мошинай. ҳамин мошина мегириву барои граниса рафтан аҷоиб айда. хати ҳай мекунӣ. ина бародаро мошин, ина салонуш аҷоиботай. ягом камбудӣ надорад. ина сиреникош. ина бо бародаро занг мезанед дар ҳамин номеро. иншоалло бо ҳамаша мефаҳмонатон ҳамин соҳиби мошин. ина бародаро сидельникои қафош буарка аҷоиб айда. ина як дигам дар иҷа сидельник дорад. бародарони азиз, як бародар дар Москва балони мошин мефурӯшад, мошини майда. марҳамат, номерош, адресаш дар болои экран. занг занед, харидорӣ кунед бародарони азиз. салом алейкум бародаро. имрӯз дар савдо як зефира ки состояниеш отличная гуфти гапо дар шаҳри Екатеринбурга евро 4 газ задагӣ тайёр барои такси кор кардан. состояние дарунаш берунаш скаминкош ҳамаш 100% набоша, 99%. видеоша мемонам то охира тамошо кунем бародаро. дар шаҳри Екатеринбурга салом алейкум бародаро. ина мошин зафира бародаро. ин мошин дар шаҳри Екатеринбург қарор дорад. марҳамат, кадоми харидорай, ягом айб надорад, ҳама ҷош 100%. ҳамаш 100% зафира. оли боина бериша сиёнка кунем, насиб боша бо дуруша сиёнка мекунем. дурушам бинем бародаро. ин мошин дар шаҳри Екатеринбург қарор дорад. оли номеро дар рӯи экран мешавад. номероро бигирен, занг бизанен, маслиҳат кунен, хати соҳиб буш. ина бародаро. ҳамин бародар хоҳиш кард ки дар канал монед. ҳамин дар канал монда мешавад. будурен тамошо кунен. ина марҳамат, бо диққат тамошо кунен мошина.
Зафира, состояние хубое. Ина бародаро. Аҷоиб мошина. Ҳамин мошина мегириву барои граниса рафтан. Аҷоиб айда. Хати ҳай мекунӣ. Ина бародаро мошин, ина салонуш аҷоиботай. Ягон камбудӣ надора. Ина сиреникош. Ина бо бародаро занг мезанед дар ҳамин номеро. Иншоалло бо ҳамаша мефаҳмонатон ҳамин соҳиби мошин. Ина бародаро сидельникои қафош. Боварка аҷоиб айда. Ина яр дигам дар иҷа сидельник дорам. Если ты подписан на мой канал и не хочешь пропустить новые видео, то нажми в этот колокольчик, классный каналчик, смотри колокольчик. Если ты подписан на мой канал и не хочешь пропустить новые видео, то нажми в этот